ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз муҳимтарин бозиҳо аз доираи рақобатҳои даври 17 дар Лигаи олии футболи кишвар ва бе ягон шаку тардид бозии имрӯза унвони бозии марказии даврро ҳам дорад, бо дар назар дошти оне ки дастаҳо дар ҷадвал чӣ гуна мавқеъро ишғол мекунанд. Имрӯз дастаҳое ки дар зинаҳои якуму дуюми ҷадвал қарор доранд ба масофиҳа мераванд. Ин дастаи вахши шаҳри бохтар аст ки ҳоло садрнишини ҷадвал мебошад ва рақиби имрӯзаи онҳо клуби марказии варзиши артиш бо 32 имтиёз дар зинаи дуюм аст. вахш бо 33 имтиёз дар садри ҷадвал ҷо гирифтааст. хуб дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза аз ҳайати зерин иборат аст. Дар рафти рақобат тавре мо мебинем сардовари рақобат Насрулло Гулмуроди Садулло сардовари бозӣ интихоб шудааст. Насрулло Кабиров довари чаҳорум, ба онҳо дар канорҳо Ҳасан Каримов аз шаҳри Норак ва ҳамчунин Фарҳод Қуралов аз Душанбе кӯмак мекунанд. ҳамчунин гурӯҳи видеодоваронам ҳастанд. Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав, Хуршед Дадабоев аз Хуҷанд ва Зуҳал Хуҷаназарова аз Душанбе дар ҳуҷраи Вар кор мекунанд. Комиссари бозии Суҳроб Ҳамидов аз ноҳияи Рӯдакӣ ва Насриддин Азизов аз ноҳияи Қубодиён нозири бозӣ ба ҳисоб меравад. ҳаятҳои ҳар дастаро ман баъд аз чанд лаҳза барои шумо гуфта мегузарам. клуби марказии варзиши Артиш бо тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2 ин бозиро шурӯъ мекунад ва албатта дастаи вахш тавре медонед тарҳи ҷойгиршавиаш вақтҳои охир иваз намешавад. палангони водии вахш бо тарҳи ҷойгиршавии 5-3-2 дар маҷмӯъ бозӣ мекунанд ва он вобаста ба оне ки даста дар ҳуҷум аст ё дар хатти дифоъ боз ба таври гуногун иваз ҳам мешавад. ҳамин ҳоло дар ҷадвали умумии рақобатҳо тавре гуфтем ин ду даста зинаҳои якуму дуюмро мутаносибан ишғол мекунанд. Истиқлол бо 31 имтиёз дар зинаи сеюм аст. Истиқлол аз Артиш як бозӣ камтар гузаронидааст ва бозии қаблӣ дар даври гузашта ҳам бозии марказӣ бо ишоки дастаи Артиш буд. онҳо зидди Истиқлол бозӣ карданд дар шаҳроварди Душанбе ва онҷо мусови 3-3 рақобат хотима ёфт. вахш бошад дар як бозии мушкил муқобили Паншер тавонист пирӯзӣ ба даст орад ва бо 33 имтиёз ҳоло садрнишин боқӣ мемонад. дастаи вахш мисли Истиқлол як бозӣ кам дорад назар ба дастаи Артиш. хуб бозӣ шурӯъ шуд дӯстони гиромӣ ва мо шумо ин лаҳзаҳо акнун ба ҳайатҳои ҳар ду даста таваҷҷӯҳ хоҳем кард ки кадом бозигаронро имрӯз дар ҳайатҳо мураббиён интихоб карданд. шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон, дастаи вахш ки бо пиранҳои ранги сафед ба майдон баромад. дар хати дарвоза рақами 40 Адам Ковач, дар хати дифоъ рақами 13 капитани даста Сергей Яворский, ҳамчунин Сиёвуш Асроров рақами 2 ва рақами 3 Тони Бикатал сегонаи дифоъгарони марказиро ташкил медиҳанд. аз ду канор рақами 23 Муҳаммадҷон Насков ва рақами 81 Тоҳирҷон Тағойзода бозӣ мекунанд. футболбозони хатти миёнаи майдонро Бенҷамин Ампонса рақами 20, рақами 8 Эҳсон Бобоев ташкил медиҳанд. Костянтин Черни дар нақши таг муҳоҷим аст ва ду ҳамлагар Димитро Биланок рақами 11 ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов ҳастанд. сармураббии даста Зариф Усмонов мебошад. ҳайати асосии дастаи Артиш аз футболбозони зерин иборат аст. дар хатти дарвозаи онҳо рақами 1 Принс Кобла ҷо гирифтааст. футболбозони хатти дифоъ Комрон Мирзохон рақами 4 капитани даста. инҷо вазъияти хатарнок ба миён меояд. аллакай дар ин лаҳзаҳо ирсоли бисёр хуб буд ба ҷаримагоҳ, аммо тавре дидед Дмитро Биланок зарбаро баланд иҷро кард. бори дигар метавонед бубинед Муҳаммадҷон Насков ирсоли тӯбро анҷом дод аз канори рост ва зарбаи бо сарзадаи Дмитро Биланок каме баланд рафт. хуб рақами 10 Бакинде Билонг Ҷерард, рақами 66 Муҳаммад Иқбол Давлатов, рақами 3 Бахтиёр Азимов. онҳо чаҳоргонаи хатти дифоъро ташкил медиҳанд. футболбозони хатти ним муҳофиза рақами 30
Жангатен, рақами 33 Франсуа Энеге, рақами 22 Исроил Холов ва рақами 8 Анани Джулиус Кваси. ҳамлагарон Вайсидин Сафаров рақами 21 ва рақами 18 Абдухалил Боронов. Сармураббии даста Шамсиддин Қосимов аст. Тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2. ҷои ёдоварист ки дар тарҳи ҷойгиршавие ки дастаи артиш дорад мумкин аст каме тағйиротҳоро мо бибинем, махсусан ҷое ки Вайсиддин Сафаров гуфтем дар хати ҳамла нишон дода шудааст. Аслан метавонад ба ҷои ӯ Франсуа Энеге ё ин ки Жангатен дар хати ҳамла дар паҳлӯи Абдухалил Боронов бозӣ кунанду бештар Вайсиддин Сафаров поинтар фаромада дар хати ним муҳофиза бозӣ намояд. Чунин эҳтимолият ҳам ҳаст. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар лаҳзаи қаблӣ. рақобатҳои даври мазкур дӯстони гиромӣ дирӯз шурӯъ шуд бо бозӣ байни дастаҳои Равшан ва Панчер. рақобат бидуни гол 0-0 мусовӣ хотима ёфт ва ҷои ёдоварист ки дастаи Панчер бори дуюм аз Равшан имтиёз мегирад. дар марҳилаи якуми чемпионат ҳам онҳо байни ҳам вақте бозӣ карда буданд. дастаи Панчер тавониста буд аз тими Равшан имтиёз гирад ва ҳамон бозӣ мусовии 1-1 ҷамъ шуда буд. ин дафъа бидуни гол рақобат бо иштироки онҳо хотима ёфт. ҳамчунин агар мо ба барномаи баргузории рақобатҳои даври мазкур назар андозем, пас моро дар пеш боз ҳоло рақобатҳои дигари ҷолиб интизоранд. то рӯзи 24 сентябр бозиҳои даври мазкур тӯл мекашанд, яъне давоми 5 рӯз. 22 сентябр Хуҷанд бо Ҳулбук бозӣ мекунад. 23 сентябр Эсхата бо Регартада аст. Истарафшан дар хонаи худ рӯзи 24 сентябр Ҳосилотро қабул мекунад ва худи ҳамон рӯз Истиқлол бо Барқчӣ нерӯ месанҷаду бо ҳамин барномаи баргузории рақобатҳои даври 17 ҷамъ баст мешаванд ва дарҳол баъд аз он мо дар охири моҳи сентябр аз эҳтимол дур нест рӯзҳои 26, 27, 28 сентябр баргузории бозиҳои даври 18-ро бубинем. вале бо он тақвиме ки қаблан нашр шуда буд дар сомонаи расмии Федератсияи футболи кишвар, дар сомонаи расмии Лигаи футболи кишвар баъзе тағйиротҳо ворид шуданд. дӯстони гиромӣ, ҳатман ин чизро ба эътибор гирифтан лозим аст ва тақвими ҳар давр баъзе дигаргуниҳо дорад. инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро мо мебинем. Тони Бикатал ба хато роҳ дод. аз ин рӯ ҳоло дақиқан дар бораи бозиҳои даври ояндаи ин тимҳо чизе нахоҳем гуфт, вале ҳарифонашон албатта маълум аст. дар даври 18-уми рақобатҳо дар Лигаи олӣ дастаи артиш бо Равшан бояд нерӯ санҷад ва аз сӯи дигар Вахш бо Барқчӣ дар даври 18-ум бозӣ мекунад. ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Вахш гузашт. Муҳаммад Насков ба Қафо пас медиҳад ва имкони аксулҳуҷум ҳаст барои футболбозони дастаи артиш. ҳоло тавассути канори рост онҳо ба ҳуҷум мегузаранд. хело хуб, инҷо вазъияти хатарнок аст ва Яворский тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. бениҳоят гузариши олие буд аз канори рост аз сӯи Муҳаммад Иқбол Давлатов, дифоъгари ҷавону умедбахши дастаи артиш ки баъзан вақт дар хати ним муҳофизаи канорӣ ҳам бозӣ мекунад, аммо маъмулан ӯ дифоъгари канорӣ аст ва яке аз тарбиятдидагони бисёр хуби мактаби футболи дастаи артиши шаҳри Душанбе ҳам ҳаст.
ирсоли тӯбро ба ҷаримагоҳ мебинем. Фурсати навбатӣ, зарба ва гол. Инак ҳисоб кушода мешавад ва дар дақиқаи 8-уми рақобат ба Комрони Мирзохон сарвони дастаи артиш муяссар шуда истодааст ки ҳисобро боз намояд. ҳуҷуми қаблӣ ҳам тавре гуфтем бисёр хатарнок буд, лек аз фурсат то ба охир дуруст истифода бурда натавонистанд футболбозони дастаи артиш. лек аз зарбаи кунҷӣ вақте ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ дида мешавад, инҷо тӯб ба дарвоза ворид карда шуд. аслан дар бораи офсайд ҳеҷ сухане гуфтан лозим нест, чунки як бозигари дастаи вахш тавре мебинед ба пуррагӣ. бенҷамин ампонса дар сутун истодааст, дар сутуни чапи дарвоза ва аз ҷои худ намеҷунбад. дар ҷаримагоҳ бошад Нуриддин Ҳамроқулов ва ҳамдастаҳои дигараш натавонистанд пешироҳи Комрони Мирзохонро бигиранд. ҳалакай баъд аз зарбаи ӯ тӯб ворид дарвозаи Адам Ковач шуда буд. инҷо гузариши хатарноки футболбозони дастаи вахшро дидем, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. боз тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи меҳмон гузашт. Ҷулиус Кваси пас ба канори чап. ирсоли тӯбро мебинем ва дарвозабон Адам Ковач ин ҳолатро бартараф мекунад. хуб, дар мавриди оне ки дар ибтидои рақобат як имконият барои вахш буд, мо болотар гуфтем. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ аз сӯи Муҳаммадҷон Насков буд ва фурсати хуберо тавре дидед Дмитро Биланок аз даст дод. акнун баъд аз артиш муяссар шуд ки аввалин шуда дар рафти рақобати имрӯза гол занад. дар марҳилаи якуми чемпионат вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуданд, вахш бо ҳисоби 2-1 дар сафар пирӯз шуд. голҳои дастаи мазкурро Нуриддин Ҳамроқулов ва Сиёвуш Асроров ба ҳадаф расонданд. аз ҳайати дастаи артиш бошад Абдухалил Боронов гол зад. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, Насков инҷо талош мекунад, вале ба ӯ имкон надода истодааст. футболбози дастаи артиш дар ҳолати қаблӣ Исроил Холов. ду тӯб дар майдон. инҷо ирсоли тӯбро мо мебинем. боз ҳам тӯбро футболбозони дастаи вахш ба ихтиёри худ баргардониданд. Сергей Яворский партофти тӯб ба сӯи ӯ. инҷо офсайд. бале, ҳолати нобозӣ буд ҳангоми ирсоли тӯб аз сӯи Сергей Яворский барои Муҳаммад Насков. бори дигар метавонед бибинед. бале, дар лаҳзае ки ӯ ҳаракатро шурӯъ кард, аллакай офсайд вуҷуд дошт. бахтиёр Азимов партофти тӯб ба сӯи ӯ ва инҷо дар мубориза тавре мебинед боз ҳам Яворский бартарӣ пайдо мекунад, аммо дарвозабони дастаи вахш каме саросема шуда истодааст. акнун аз авт футболбозони дастаи вахш тӯбро ба бозӣ дароварданд. Тони Бикатал дарҳол партофти тӯб ба сӯи ӯ ба хати ҳамла, аммо ин натиҷа надод. ҷои ёдоварист ки дастаи вахш барои омодагии хуб дидан ба марҳилаи дуюми рақобатҳо дар лигаи олӣ ва дар маҷмӯъ ҷиҳати иштироки арзанда дар мусобиқоти дохилӣ
ҷамъияти таълими тамринии худро дар тобистони имсол дар кишвари ӯзбекистон доир кард. ҳайати даста ҳам бо ҷалби чанд футболбози хуби дигар қавӣ карда шуд, аммо ҳадафҳое ки тим дошт дар ҷоми кишвар барои мисол бароварда карда нашуданд. ин тим баъд аз шикаст додани Истиқлол албатта наздик буд аз рӯи он сеткаи мусобиқае ки қарор дошт барои баромадан ба финал талош кунад. зидди Эсхата бозӣ карданд, аммо дар бозии сафарӣ аз бонгдорони шаҳри Хуҷанд онҳо мағлуб шуданд ва ба финали ҷоми Тоҷикистон баромада натавонистанд. мусобиқаи финали ҷоми Тоҷикистон ҳам ба наздики ҷанбаст шуд ва тавре мо дидем Регартадаз бори ҳаштум унвони қаҳрамониро ба даст овард дар ин мусобиқа. ва акнун тафовут байни Регар ва Истиқлол ду ҷомро ташкил медиҳад. қаблан дуюмин дастаи серҷоизатарин дар ин мусобиқа ҳам маҳз футболбозони шаҳри Турсунзода буданд, аммо тафовут 4 ҷомро ташкил медод ба Истиқлол. 2 сол пештар аз ин 2 сол пайдар ҳам аз дастаи шаҳри Турсунзода барандаи ҷоми кишвар шуда истодааст. ҳоло каме нофаҳмӣ байни бозигарон. дар ин ҳолат Муҳаммад Насков бо бозигари дастаи Артиш нофаҳмие дошт. ин ҳолат ба пуррагӣ бартараф нашудааст. зарба сӯи дарвоза дида мешавад, аммо на он қадар зарбаи қавӣ. Дмитро Биланок дар ин ҳолат зарба зад, аммо на он қадар зарбаи қавӣ аз сӯи ӯ. биёед бубинем вақте ҳолатро Жангатен бартараф мекунад. туб рост намазарад вақте ҳолатро Бакинде Билонг Ҷерард бартараф кард. туб рост ба назди Димитро Биланок омад ва ӯ зарба зад. албатта дастаи Вахш ҳоло дар пеш ҳадафҳои дигарам дорад. ин дар чемпионати кишвар баҳри зинаи якум то ба охир мубориза бурдан аст. баъзан вақт аз рӯи натиҷаҳои охир диданамон мумкин ки баъзе бозиҳо бо мушкилӣ ҷанбаст шуда истоданд барои дастаи шаҳри Бухтар, аммо онҳо тавониста истоданд дар ҳамин гуна рақобатҳои сахту сангин барои худ се имтиёзи заруриро таъмин кунанд, мисли пирӯзӣ дар даври гузашта зидди Панчер. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Тони Бикатал дар ин ҳолат тавре дидед зидди Анани Ҷулиус Класси қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло мебинем ки аз вазъияти стандартии навбатӣ дастаи Артиш чӣ гуна истифода мебарад. зарбаро сӯи дарвоза буд ва инҷо чӣ ишора мешавад? бале, туб аз майдон берун шуд. баъд аз зарбаи задаи Байсиддин Сафаров туб аз майдон берун баромад. Комрони Мирзохон талош кард то тубро нигоҳ дорад, аммо муваффақ нашуд. ғайр аз ғалабае ки гуфтем бо мушкилӣ ба даст омад зидди Панчер, ҳамчунин Вахш дар баробари ҳосилот 1-0 пирӯз шуд дар чемпионат. он бозиам чандон осон сипарӣ нашуд барои дастаи шаҳри Бухтар. мисоли навбатии туб ва дарвозабон Принс Кобла бо боварӣ ҳаракат мекунад, тубро ба даст мегирад. дар ҳайати аввалияи дастаи Артиш имрӯз аз дақиқаи аввал мо Жангатенро мебинем, футболбози бисёр ҳам бо таҷриба. аз ибтидои мавсим дар феҳристи бозигарони ин тим ҳузур дошт, аммо бо сабаби осеб доштан дар бозиҳо иштирок карда наметавонист. ва ниҳоятан имрӯз мо ӯро дар бозӣ дида истодаем ки албатта бисёр хуб аст будани чунин футболбози бо таҷриба
ва таи бозиҳои охир аслан Жангатен омода аст ва дар аксари рақобатҳо дар ҳайати аввалия вориди майдон ҳам мешавад. агар мо ҳайати имрӯзаи дастаи артишро бо он гурӯҳи футболбозоне ки дар ҳайати аввалияи рақобат зидди Истиқлол қарор дошта муқоиса кунем, пас тағйиротҳои назаррасеро мебинем. 53 бар 47 фоизи тӯбдории дастаҳо аст. тавре мебинед аз ин ҷиҳат дастаи бахш бартарӣ дорад. Комрон Иброҳимов ва ҳамчунин Ҷонибек Шарипов ки дар бозии гузашта дар ҳайати аввалия буданд, имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон нашуданд. инҷо боз ҳам вайрон шудани қоидаи бозӣ дида мешавад. бори дигар саҳнаи такрориро метавонед бибинед. Костянтин Черни барои қоида вайронкуние ки дошт, ба ин тартиб корти зард ҳам гирифт. акнун дар рафти роҳандозии ҳамлае ки дастаи вахш буд, вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи меҳмонон дида мешавад. бале дар саҳнаи такрорӣ хеле хуб диданамон мумкин ки Жангатен чӣ гуна қоидаи бозиро вайрон мекунад. ва ҷои ду бозигаре ки гуфтем дар рақобати гузашта дар ҳайати аввалия буданд, имрӯз аз дақиқаи аввал Муҳаммад Иқбол Давлатов ва Исроил Холов вориди майдон шуданд. Муҳаммад Иқбол Давлатов дар канори рости хатти дифоъ ва Исроил Холов дар канори чапи хатти ним ҳофиза бозӣ мекунанд. Сиёш Асроров инҷо партофти тӯб ба сӯи имконияте метавонист пайдо шавад, аммо Тони Бикатал дар ин лаҳза тӯбро қабул кардан наметавонад. ирсол маҳз ба самти ӯ буд. Тони Бикатал агар каме бодиқаттар мешуд, ҳатман метавонист дар он лаҳза тӯбро қабул кунаду идомаи ҳамларо боз ба роҳ монад. боз як мавриди дигаре ки рафти бозӣ боз дошта шуд, Франсуа Энеге аз ҳайати дастаи артиш ин бор қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, ҳоло акнун дӯстони гиромӣ, тавре мо мебинем ба футболбози дастаи артиш ҳам корти зард нишон дода мешавад. Франсуа Энеге каме ба ҳариф бархӯрд, дар ин лаҳза дидан мумкин дар саҳнаи такрорӣ, ва барои қоида вайронкуниаш ба ӯ корти зард нишон медиҳанд. шумораи кортҳои зард баробар шуд. яктои бозигарони ҳар даста корти зард гирифтанд. дастаи артиш ба қафо гузашта хеле хуб акнун кӯшиш карда истодааст дифоъро таъмин кунад, аммо дастаи Шаҳри Бохтар силсилаи ҳуҷумҳои хатарноки худро ин лаҳзаҳо ба роҳ мемонад. боз як партофти дигарро мебинем, тӯба аз майдон берун мешавад.
бале, инҷо дигар ҷои баҳсу мунозира нест. вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи футболбози дастаи артиш мо дидем. агарчи аллаза пештар аз ин қоида вайронкуниҳо аз сӯи дастаи мизбон зиёдтар буд, пас ҳоло тақрибан баробарӣ ба миён омад. сергей яворский пас ба марказ, идомаи ҳуҷумро мебинем. зарбаи задаи футболбози дастаи вахш дар ҳолати қаблӣ бартараф карда шуд ва онҳо дар ҳимояи майдони худ тӯбро аз нав ба ихтиёри худ баргардониданд. бенҷамин ампонса пас ба тони бикатав. бикатав акнун боз ба қафотар ба дарвозабон адам ковач тӯбро равон мекунад. партовси тӯб ба канори рост ва инҷо ирсоли бисёр хатарноке буд ба ҷаримагоҳ аз сӯи тони бикатав. то рафт фишор аз сӯи футболбозони дастаи вахш зиёдтар шуда истодааст. биёед мо бори дигар бубинем ҳолате ки ирсоли тӯб буд ва ба кинде билонг ҷерард аз удои бартараф кардани ҳамон вазъият баромад. аз аут росту ба ҷаримагоҳ ирсол карда мешавад ва дарвозабон принс кобла пешдастӣ карду тавонист тӯбро ба дасти худ гирад. маълум аст ки ин рақобат барои ҳар даста бениҳоят мушкил сипарӣ хоҳад шуд, зеро ҳарифон аз нигоҳи сатҳ ва дараҷаи бозии худ ба ҳамдигар хело наздиканд ва илова бар ин тавре медонед муҳимияти натиҷаи ниҳоии ин бозӣ як нав фишор ба ҳар ду даста дорад, зеро ҳар кадоме аз онҳо мехоҳанд садрнишини ягонаи ҷадвали мусобиқа бошанд ва барои ин имрӯз имконият ҳам доранд. дастае ки комёб мешавад садрнишини ягонаи лигаи олӣ хоҳад буд бо тафовути муайяни имтиёзҳо аз ҳарифи наздиктаринаш. барои мисол агар артиш комёб шавад, онҳо дар ҷадвал бо касби 35 имтиёз садрнишини ягона хоҳанд буд ва аз вахш 2 имтиёз зиёдтар мегиранд. агар не, агар вахш барои мисол комёб шавад, пас шумораи имтиёзҳои ин тим ба 36 мерасад ва онҳо то даврҳои баъди дигар имкон намедиҳанд ҳатто ба истиқлол ки дар зинаи севим аст аз онҳо пеш гузарад. ҷои таъкид аст ки дастаи вахш давоми як соли охир ягон бохт надорад дар рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар. аз миёнаи мавсими гузашта то имрӯз вахш ягон бохт надорад. охирин шикасте ки ин тим дошт рӯзи 17 августи соли 2024 буд аз дастаи барқчии шаҳри ҳисор дар ҳамин майдон. умуман мавсими гузашта ҳам ҷои таъкид аст ки вахш дар умум агар бигирем ҳунарнамои хуб дошт баъд аз даврае ки ин тим ба як буҳрон дар соли 2023 рӯбарӯ шуд. дар як муддати кӯтоҳ ба худ омад. вахш яке аз дастаҳои қавитарин дар футболи кишвар дониста мешавад. мактаби бисёр хуби футболбозоне ки аз ин бошгоҳ баромаданд, яъне мактаби хуби футболии ин тим дар сартосари тоҷикистон албатта маъруф ҳам ҳаст. аз нав ҷойгоҳи гӯем дараҷаи қаблии худро мехоҳад баргардонад вахш.
ҷо зарбаи ҷаримавии рост ба нафаре бархурд ки дар девори дифоӣ қарор гирифтааст ва аксул ҳуҷуми футболбозони дастаи Артишро мебинем. Фурсат метавонад пайдо шавад. Ҷулиус Кваси, пас ба канор, идомаи ҳуҷум ва ба ҳар ҳол талошҳои футболбозони дастаи Артиш бисёр ҷолиб буд дар лаҳзаи қаблӣ. акнун аксул ҳуҷуми бозигарони дастаи Вахшро мебинем. Пас ба канори чап, имконияти хубе метавонад пайдо шавад. Зарба сӯи дарвоза аст ва туп ба дарвоза ворид мешавад. 1-1 ҳисоб. Димитро Биланог тавонист дар ин лаҳзаҳо бисёр хуб бозӣ кунаду ҳисобро баробар намояд. ҳолатро бубинед чӣ гуна аст. Артиш метавонист голи дуюмро занад, вале дар аксул ҳуҷум дақиқ кор накарданд ва натавонистанд ҳуҷуми худро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонанд. баръакси онҳо вақте холигӣ гузошта шуд дар хатти дифоъ аз сӯи футболбозони Артиш, Вахш дар аксул ҳуҷум онро самаранок истифода бурду ба задани гол даст ёфт. Костянтин Черни пас дод ба Димитро Биланог. Биланог вориди ҷаримагоҳ шуду баъдан зарба зад. таваҷҷӯҳ кунед ба намин пас. Исроил Холов бо вуҷуди талошҳои зиёд пеши роҳи Костянтин Черниро гирифта наметавонад. аз бозигари бо таҷрибаи хатти дифоъи дастаи Артиш ба Кинде Билонг Ҷерард мегузарад. Димитро Биланог ва баъдан зарба мезанад. дастаи Вахш қаҳрамони се каратаи Тоҷикистон, барандаи ду каратаи ҷоми Тоҷикистон, ҳамчунин дар даврони шӯравӣ ду дафъа қаҳрамони чемпионати ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон ва як дафъа барандаи ҷоми ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон ҳам буд. бори дигар рафти аксул ҳуҷумии футболбозони дастаи Вахшро мо шумо метавонем бубинем. албатта дар ҳамон лаҳза паси саривақтии Костянтин Черни муҳим буд. аз як тараф аз сӯи дигар Димитро Биланог ба худ бовар кард, ҳаракатро давом дод ва богузоштан аз дифоъгарӣ дастаи Артиш тавонист дар ҳамон ҳолат ба задани гол комёб шавад. як дақиқа вақт барои обнӯшии бозигарон ҷудо мешавад. ҳоло ва мо имкон дорем голҳое ки буданд бори дигар бубинем. ин голи аввал аст. бубинед чӣ гуна хуб бо сар кор мекунад дар ҷаримагоҳ. футболбози дастаи Артиш Жан Гатен мас ирсоли ту ба сӯи ӯ буд ба Комрон Мирзохон ва Комрони Мирзохон тавонист тӯбро ба дарвоза ҷо кунад. аксулҳуҷуми футболбозони дастаи Вахш ки боиси голи ҷавоби онҳо шуд. ин лаҳзаҳо барои мо нишон дода мешавад. ба ин тартиб ҳисоб 1-1 ва ҳоло дар пеш моро боз дар идомаи нимаи якуми рақобат лаҳзаҳои дигари ҷолибам фикр мекунам интизоранд. лек довар бо ишора ба вар ба назди монитор меравад. Гулумроди Садулло. хуб, ҳолате ки голи дастаи Вахш буд онро ба фикрам тафтиш карда мебароянд. медонед дар лаҳзаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Артиш дар ҳолати қаблӣ
эҳтимоли таъини пеналти баррасӣ шуда истодааст. хуб, каме аз ҳолати дигар, яъне аз лаҳзае ки ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ буд, аз он ҷо бубинем беҳтар аст. дар ин маврид чизеро мо дида наметавонем. саволи асосӣ ин аст ки оё бо даст бозӣ кард ё на. дифогари дастаи вахш дар ин ҳолат. Тони Бикатал зонуи худро мебардорад, ҳамчунин дасташ ҳам аҳамият диҳед. дар ҳолате аст ки мумкин тӯб ба даст расида бошад ва мо танҳо ҳолати охирӣ ҳамин вазъиятро дида истодаем. инҷо ҳаракатҳои дасти Тони Бикатал ҳам ҷолиб аст. дӯстони гиромӣ, аслан ӯ кӯшиш карда истодааст ки бо даст бозӣ накунад. бубинед, вазъияти мушкил аст барои баҳо додан, чунки тӯб аз пои худи футболбози дастаи вахш масири ҳаракати худро тағйир медиҳад. мехоҳад бо зонуи худ ба тӯб бирасад Тони Бикатал. бале, қарори ниҳоӣ чӣ аст? голро ба эътибор мегиранд дар мавриди он ҳолате ки мо ҳарф задем. ҳамон ҷузъи асосӣ ба фикрам ин буд ки дасти худро ба канор гирифта истодааст футболбози дастаи вахш. яъне бозӣ бо даст нест онҷо, ҳарчанд эҳтимолан, дӯстони гиромӣ, эҳтимолан каме тӯб ба даст расидааст дар он лаҳза. вале худи ҳаракати футболбозро ҳам баҳо додан лозим аст. илова бар ин тӯб аз ҳамдастаи ӯ омада истода буд ва ҳеҷ гуна бозӣ бо даст ба ин тартиб муайян нашуд. дар натиҷаи аксулҳуҷуми қаблӣ ба футболбозони дастаи вахш баъд аз ҳамон ҳолат муяссар шуд ки гол зананд. аз ин рӯ ин ҳолатро дида баромадан шарт буд барои доварон. агар рафту бозӣ бо даст воқеан ҳам тасдиқ мешуд, пас мо пеналтиро сӯи дарвозаи дастаи вахш медидему голи задаи дастаи мазкур бекор карда мешуд. бале, чун мо шумо ҳолатро дида баромадем, маълум шуд пеналти нест, балки голи задаи дастаи вахш ба эътибор гирифта мешавад. муҳаммад иқбол давлатов тӯбро нигоҳ медорад. ин футболбоз узви тими миллии олимпии кишварам ҳаст. хуб, ҳоло идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи артишро дигар намебинем, зеро дар натиҷаи як хатое ки онҳо доштанд дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф тӯбро аз даст доданд. нуриддин ҳамроқулов, паси ӯ ба қафо. бенҷамин ампонса, Тони Бикатал, ва мо дар идомаи ин рақобат тавре мебинем ба пуррагӣ тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи вахш гузашт ва онҳо оромона танҳо ба контроли тӯб таваҷҷӯҳ карда ҳаракат карда истоданд. бозии худро ба ҳамин тартиб ба роҳ монанд. як хатои бисёр дағал дида шуда аз сӯи футболбозони дастаи вахш, аммо ҳариф аз ин имконият истифода бурда натавонист. Сергей Яворский хело хуб ин иштибоҳи ҳамдастаҳояшро бартараф кард. шонси навбатӣ барои дастаи артиш боз ҳам пайдо намешавад. дар натиҷаи хатоҳои дастаи вахш тавре мо дидем ду-се имконият барои роҳандозии аксулҳуҷум буд барои бозигарони шаҳри душанбе, аммо онҳо натавонистанд аз ин фурсатҳои худ истифода баранд. Сергей Яворский ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. инҷо Костянтин Черни тӯбро аз даст медиҳад.
хеле хуб дар рақобат бо ӯ талош кард. дифогари марказии дастаи артиш ва баъдан зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. бакинде билонг Джерард хеле муқобилияти арзанда нишон медиҳад. аслан ин футболбоз ҳам қаблан бозигаре буд ки дар хатти ним муҳофиза бозӣ мекард, вале бо дар назар дошти мушкилиҳои пайдо шуда дар хатти дифои дастаи артиш ба хатти дифоъ гузаронида шуд. ва агар аҳамият дода бошед, ӯ бо он рақаме ки чандон хоси дифоъгарон гӯем нест, бозӣ мекунад дар хатти дифои марказ, яъне бо рақами 10. аслан бо ин рақам бештари вақт дар футбол бозигарон онҳое ҳастанд ки ё ҳамлагаранд ва ё ин ки хеле наздик ба хатти ҳуҷум бозӣ мекунанд. Франсуа Эненге, Вайсиддин Сафаров, пас ба марказ. Инҷо акнун Бахтиёр Азимов ҳам талош мекунад, лек бенатиҷа. бозигарони дастаи артиш тӯбро ба ихтиёри худ мегиранд ва ҳоло тавассути канори рост ба ҳуҷум мегузаранд. агар аҳамият дода бошед, дар ин канор ҷойҳои худро зуд иваз карда истоданд Муҳаммад Иқбол Давлатов ва ҳамчунин Исроил Холов. Исроил ҳам дар гузашта дифоъгар буд ва таҷрибаи хуби бозӣ дар канори хатти дифоъ ва дар маркази хатти дифоъро дорад. нофаҳмӣ байни бозигарон аст. Гулмуроди Саъдулло дарҳол дахолат мекунад. Тони Бикатал бошад дар навбати худ иштибоҳи кардаашро дарк кард. ӯ аз дастони футболбози дастаи артиш тӯбро зада хост бигирад ва аз авт тӯбро ба бозӣ дарорад, аммо дахолати довар дар ҳамон ҳолат боис бар он шуд то футболбози дастаи вахш каме ором шавад. Жангатен ба канори муқобил партофти тӯбро анҷом дод. Франсуа Эненге пас медиҳад ба Исроил Холов. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи артишро ҳоло мебинем. партофти хуб аст ва дар ин мубориза футболбозони дастаи артиш комёб мешаванду қариб буд боз як шонси дигареро пайдо кунанд. ирсоли тӯбро аз вазъияти стандартӣ мебинем. ин ҳолат бартараф шуд. хуб, қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале, Бахтиёр Азимов ба хато роҳ дод. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. қоида вайронкуние ки дар ҳолати қаблӣ буд, боис бар он мешавад андаке Муҳаммаҷон Наск фосеб гирад. такроран метавонед ҳолатро бубинед. дӯстони гиромӣ, баъд аз он ки тӯбро аз даст дод Бахтиёр Азимов, боз ба футболбози ҳариф каме бархӯрд. ҳолат дар қисми болоии ҷадвали мусобиқа ҳамин гуна аст ки хело рақобати пуршиддат аз се дастаи пешсафро дар пеш интизор аст.
илова бар ин тавре гуфтем бахш ва истиқлол як бозиги камтар доранд. Вайсиддин Сафаров инҷо бо тӯб идомаи ҳуҷумро мебинем. Имконияти хуб аст. Франсуа Эненге ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. ин ҳолат бартараф шуд ва агар аҳамият дода бошед хатоҳои бисёр дағале ки бозигарони бахш доранд боиси он шуда истодааст ки барои артиш имкониятҳо ба миён оянд. дар ҳолати қаблӣ довари канорӣ ҳолати офсайдро ба қайд гирифт. бори дигар метавонед бубинед, бале офсайд буд инҷо. бояд Вайсиддин Сафаров дарк мекард ҳолати ҳамдастаашро ва худи Франсуа Эненге ҳам дар ин гуна мавридҳо туп пурсиданаш чандон дуруст нест. зеро ӯ ҳатто аз Вайсиддин дида беҳтар дида истодааст ки офсайд ҳаст барояш ё на. воқеан чанд соли охир мо ҳамин гуна рақобати пуршиддатро дар пойгаи қаҳрамонӣ надида будем. ин хуб аст ки то ба охир муборизаи дастаҳо баҳри чемпионӣ сурат мегирад. мо умедвор мешавем ки ҳамин гуна шиддатнокии баланд, ҳамин гуна рақобатҳои ҷолиб дар пойгаи қаҳрамонии мо на танҳо имсол балки солҳои баъдӣ ҳам нигоҳ дошта мешавад. ин ангеза мебахшад барои ҳар кадоме аз дастаҳо ки то ба охир дар ҳар як бозӣ, дар ҳар як давр барои расидан ба пирӯзӣ талош кунанд. ва аз сӯи дигар дастаҳое ки дар қисми поёни ҷадвали мусобиқа ҳастанд, онҳо низ ҳадафҳои муайяни худро доранд. аз ҷумла бубинед дастаи Панчер ки қатъи назар аз оне ки зиёд гуфта мешавад аз ҳама дастаи заиф аст, дар ин мавсим дар нимаи дуюм махсусан талош мекунад то дар чемпионат боқӣ монад. ва мо бозиҳои бисёр хуби ин тимро муқобили Вахш ҳам барои мисол дидем. дар даври гузашта 3-2 рақобат ба фоидаи Вахш ҷамъбаст шуд, ҳарчанд онҳо 2-1 хафо мемонданд дар ҳисоб. боз як мавриди дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон шуд ва ҳамчунин бояд фаромӯш накунем ки Панчер ҳам дар равзанаи гузариши тобистона мураббии нав ҷалб кард ва футболбозони дигарро ба тим овард то ин ки барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ мубориза барад. каме мушкил аст барои дастаи ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, аммо муҳим ин ки то ба охир онҳо мубориза мебаранд. нимаи якуми рақобат дӯстони гиромӣ ҳоло ҷараён дорад. вақти асосӣ дар қисми якум хотима ёфт. 5 дақиқа вақт илова карда шуд. инҷо зарбаро мебинем, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. Константин Черни дар ин ҳолат зарбазада истодааст. яке аз бозигарони дигари наве ки дар равзанаи гузариши тобистона ба ҳайати Вахш омад дар баробари Сергей Сканян. ва ҳамчунин ман болотар дар мавриди Панчер бозиҳое ки зидди Вахш дошт гуфтам. як чиз дигарро ногуфта намонад ки дар рақобати даври ҳашакниҳои ҷоми кишвар ҳам Панчер зидди Вахш хело бозии арзанда нишон дода буд. онҷо 1-0 мағлуб шуд. бояд ҳамин гуна бошад. сатҳи рақобатпазирии дастаҳои мо баланд гардад ва ин боис барон мешавад ҳар кадоме аз футболбозон дастаҳо барои қавитар шудани худ, ҷиҳати беҳтар аз худ кардани нозукиҳои футбол, машқу тамрини бештар кардану дар ҳар ҳолат омода будан талош мекунанд. Муҳаммаҷон Насков тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. тӯли 10 дақиқаи охир агар аҳамият дода бошад аз нигоҳи фоизи тӯбдорӣ андаке тавозунро дастаи Вахш мазарат дастаи Артиш андаке тавонист дигар кунад. ба фоидаи худ иваз накардааст, аммо дида мешавад ки он бартарие ки
хело калон буд ба нафъи вахш аз ҳисоби фоизи тӯбдорӣ дар қисми якум, дар ибтидои қисми якум гӯем дақиқтар аст. каме дигар шуд дар охир. идомаи ҳуҷумии футболбозони дастаи артиш. инҷо боз як ирсоли дигар ва тӯб бо расиш ба бозигари вахш аз майдон берун шуд. сеюмин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи артиш. аз хотир намебароем ки зарбаи кунҷии якуми онҳо бо гол ҷамъбаст шуда буд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. инҷо футболбозони вахш тӯбро аз ҷаримагоҳи худ берун мекунанд. хуб, тӯб дар майдон нигоҳ дошта шуд. бале, эҳсон бобоев пас медиҳад ба канори рост. димитро биланок бо тӯб. аз ӯ албатта хавфу хатари асосӣ ба миён меояд. аз як нафар гузашт. ирсоли тӯб. ҳоло ин ҳуҷум ба пуррагӣ ҷамъбаст нашудааст аз сӯи футболбозони дастаи вахш. акнун онҳо тӯбро аз даст доданд ва аксулҳуҷуми дастаи артишро мебинем. футболбозони шаҳри душанбе инҷо наметавонанд ҳуҷуми худро давом диҳанд. муҳаммад иқбол давлатов тӯбро аз даст дод. барои роҳандозии як ҳуҷуми дигар вақт ҳаст барои дастаи мизбон. ирсоли тӯб ба канор. насков боз пас ба қафо. фурсати бисёр хуб. ампонса паси ӯ на. комрони мирзохон тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. хуб, ҳуҷум идома меёбад. ҳамагӣ чанд сонияи дигар боқӣ мондааст. тони бикатал. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва чӣ гуна ҳолат аст дар ҷаримагоҳ. каме нофаҳмӣ байни худи дифоъгарони дастаи артиш буд, вале ба бахти онҳо ҳамон вазъият ба пуррагӣ бартараф шуд. эҳсон бобоев бо ҷулиус кваси нофаҳмӣ доранд ин лаҳзаҳо. биёед бубинем лаҳзаи қаблиро. гузариши тони бикатал ва ирсоли тӯб. нуриддин ҳамроқулов ҷаҳид, аммо ба тӯб расида натавонист. 5 дақиқа вақти илова шуда ба қисми якум бо ҳамин хотима ёфт дӯстони гиромӣ ва мо нимаи аввали рақобатро бо ҳамин ҷамъбаст мекунем. ҳисоб баробар 1-1 дар бозии ду дастаи пешсафи рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар. баъд аз хотимаи нимаи якум ҳисоб баробар аст ва мо интизориён ҳастем ки қисми дуюм чӣ гуна сурат мегирад. умедвор мешавам ки дар ин дақиқаҳои баъдӣ низ ҳамроҳи мо хоҳед буд.
دوستان عزیز هواداران فوتبال باری دیگر همه شما رو با ورزشگاه بخش آرینا خیر مقدم میگوییم و یادآور میشویم که بازی دوری 17 چمپیونات تاجیکستان مخلصان گرامی و بینندگان ارجمند، این ورزشگاهی وخش آرینا واقع در شهر بختر مرکزی ماموری ولایت ختلان است و امروز محض در همین میدان روز 20 سپتامبر سال 2025 میلادی در دوره رقابت‌های دوری 17 لیگ اولی فوتبال کشور بازی مرکزی با اشتراک دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش از شهر دوشنبه و وخش جریان دارد. وخش البته میزبان است و در ابتدای قسم دومی رقابت همانطور ما و شما میبینیم در هیئت دسته مهمان فوتبالباز ایواز کرده شد، از میدان گرفته شد بازیگری رقم 3 ژانگاتن و به جای او با رقم 19 لوکاس کوین به میدان برآمد. این یگانه تغییرات در ابتدای نیمه دوم رقابت است و اکنون ما به هیئت‌های اولیه هر دو دسته باز هم توجه میکنیم و آنها رو برای شما دیگر باره معرفی خواهیم کرد. شروع میکنیم از دسته میزبان، دسته وخش شهری بختر. در خط دروازه رقم 40 آدم کوواچ است. فوتبالبازان خط دفاع 3 نفر دفاعگرانی مرکزی هستند. اینجا تو به دست رسید، ادامه حمله رو میبینیم. وضعیت خطرناک است، ضربه و برگردانده میشود این حالت. خوب حالتی است که حتما باید ما کمی بازیستیم و خودی دوور هم به این چیز اشاره میکند. حتما از حجره ور با گلمراد سعدالله در رابطه میشوند و در مورد لحظه قبلی فکر میکنم صحبتی دوباران جریان میگیرند. اینک اجازت داده شد برای به بازی در آوردن توپ. ما بعدا شاید به حالت تکراری همان لحظه توجه خواهیم کرد. دوستان گرامی، با این ترتیب در خط دفاع رقم 13 سرگئی یاورسکی است، کاپیتان دسته محض او می باشد. همچنین در پهلوی او سیاوش اسرارов رقم 2 و رقم 3 تونی بیکاتال بازی میکنند. از دو کنار محمد جان اسکف رقم 23 و رقم 81 تویر جان تهویزاده قرار دارند. در مرکز میدان بنجامین امپونس رقم 20 و رقم 8 احسان بوبویف. وضعیت خطرناک است، ضربه و پرینس کوبلا توانست این ضربه چرنی رو برطرف کند. یک بار دیگر میتواند ببینید تویر جان تهویزاده ارسال توپ رو انجام داد. دیمیترو بیلانوف توپ رو برای همدستش مطابق کرد برای ضربه زنی و ضربه زده کاستیانتین چرنی باشد از سوی دروازه‌بان حریف برطرف شد. خوب بازیگران خط حمله کاستیانتین چرنی، دیمیترو بیلانوف و نوریدین همروقلوف هستند. در مجموع در جوگیشه فوتبالبازان دسته وخش 5-3-2 میباشد، زیرا کاستیانتین چرنی هرچند حملهگر است کمی پایین‌تر فرآمده در نقش تک مهاجم بازی میکند. سرمربی دسته مذکور ظریف عثمانوف. حالا در هیئت دسته تغییرات دیده نمیشود. هیئت دسته ارتش از بازیگران زیرین عبارت است. در خط دروازه رقم 1 پرینس کوبلا، فوتبالبازان خط دفاع رقم 4 کاپیتان دسته کامران میرزاخان و رقم 10 بکینده بیلام جرارد. آنها در مرکز هستند. از دو کنار محمد اقبال دولتов رقم 66 و رقم 3 بختیار عظیمов بازی دارند. فوتبالبازان خط نیم محافظه فرانسوا انینگ رقم 33 رقم 22 اسرائیل خولوف رقم 8 انانی جولیوس کواسی و همچنین رقم 19 لوکاس کوین هستند. حملهگران باشیدین سفرов و عبدالخلیل بورونов رقم های 21 و 18 متناسبند. سرمربی دسته شمس‌الدین قاسمov. جای یادآوری است که در جوگیشوی ارتش 4-4-2 است، ولی بعضی از فوتبالبازان وابسته به حالت موقع خود را بین هم عوض میکنند. برای مثال محمد اقبال دولتов و اسرائیل خولوف در کنار به نوبت یکی نیم محافظتگر می شود و دیگری دفاعگر و باز همین گونه جای واسکنی زود زود دیده می شود. در خط حمله نیز همچنین گاه ما با جای واسیدین سفرov چهره‌های دیگر را در خط هجوم می‌بینیم در دسته شهری دوشنبه. حساب بازی برابر است. بعد از خاتمه نیمه یکم طور ما و شما می‌بینیم دسته ها با حسابی برابر اکنون رقابت رو در قسم دوم دوام میدهند و در نیمه یکم رقابت ما اصلا خیلی
бозии хубу пурмазмунро аз ҳар ду тараф дидем, ҳарчанд вазъиятҳои хатарнок камтар дида шуд. партофти тӯб дар ин ҳолат бартараф мегардад. нахустин голи бозиро Комрони Мирзохон, каптени дастаи Артиш ба ҳадаф расонд ва Димитро Биланов дар дақиқаи 29 ба голи ӯ ҷавоб гардид. партофти тӯб ба канори чап, аммо ирсоли дақиқ набуд ба самти Тоҳирҷон Тағоизода. Аз ин рӯ Тағоизода ҳам чун дид аввалин шуда бозигари хатти дифои Артиш ба тӯб мерасад, дигар ҳеҷ талоше накард. набарди имрӯза бисёр ҳассосу муҳим аст барои ҳар ду даста. мавқеи ниҳоии онҳоро дар ҷадвал баъд аз хотимаи ин бозӣ метавонад хело беҳтар кунад. аз ин рӯ ҳар кадоме аз онҳо муборизаи ҷиддӣ мебаранд. аз дур зарбаро намебинем. Ҷулиус Кваси пас медиҳад ба Исроил Холов. идомаи ҳамла тавассути Муҳаммад Иқбол Давлатов аст ва Вайсиддин Сафаров ирсоли тӯбро анҷом дод, аммо дар мубориза бо Сергей Яворский комёб шудан бисёр мушкил аст. дифогари танӯманду бо таҷрибаи украинии дастаи Вахш дар рафти рақобатҳо хело хуб ҳунарнамоӣ мекунад. Димитро Биланов, паси ӯ ба марказ. бозигарони дастаи Вахш тӯбро нигоҳ медоранд. андаке ба ҳар ҳол аз ҳисоби имкониятҳо агар мо баҳо диҳем ва ҳуҷумҳои ташкил карда дастаи Вахш беҳтар буд. ҳатто дар дақиқаи 5 илова шуда ба қисми якум онҳо як шонс доштанд. Нуриддин Ҳамроқулов ҷаҳиш кард, ба тӯб расида натавонист. Артиш баъд аз голи зудҳангоми худ бештар таваҷҷӯҳ кард ба аксҳои ҳуҷумҳо ва ду фурсатам барои онҳо пайдо шуд. аз дур зарбаи бисёр хуби Димитро Биланов, аммо Принс Кобла ин зарбаро бартараф карда истодааст. биёед бубинем бори дигар зарбаи задаи Димитро Билановро. ҷои ёдоварист ки мо дар қисми якум дар мавриди он гуфтем ки як соли охир дастаи Вахш дар рақобатҳои лигаи олии футболи меҳан дучори бохт намешавад. ҳамчунин Артиш ҳам агар мо ба натиҷаи охираш таваҷҷӯҳ кунем хело ҳунарнамоии хуб дорад. агар танҳо лигаи олиро ба эътибор бигирем, 10 бозии охир бидуни бохт аз сӯи шогирдони Шамсиддин Қосимов пушти сар шудааст. вале дар доираи рақобатҳои ҷоми кишвар бошгоҳи мазкурам хело барвақт дар даври ҳашак ниҳоии иштироки худро ҷамъбаст кард дар мавсими кунунӣ. дар чемпионат охирин бохти онҳо дар рафти бозӣ зидди дастаи Вахш буд, яъне ҳарифи имрӯзаашон. рӯзи 20 апрел тавре гуфтем дар марҳилаи якуми чемпионат Вахш дар сафар Артишро 2-1 шикаст дод. Муҳаммад Иқбол Давлатов, инҷо тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Артиш боқӣ мемонад. Исроил Холов, гузариши бисёр хуби ӯ, вазъияти хатарнок аст. паси ҷавобӣ агар дақиқтар иҷро мешуд дар лаҳзаи қаблӣ аз сӯи Лукас Кевин барои Исроил Холов албатта боз шонс ҳам беҳтар мегардид то ҳам пас диҳад ва ҳам барои мисол худаш зарба занад. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳаракатҳои ӯ. анан инҷо паси ҷавобӣ дар якдигар вақте бозӣ мекунӣ, ҳатман дақиқияти пас бисёр муҳим аст дар ин лаҳзаҳо. чунин ҳолатро мо надидем. чорумин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи Артиш дар қисми дуюм. ин аввалин зарбаи кунҷӣ бо иштироки бозигарони меҳмон аст. онҳо бисёр хатарноканд дар вазъиятҳои стандартӣ ва мо ҳоло мебинем ки аз шонси навбатӣ чӣ гуна истифода мебаранд. ирсоли тӯб. ин вазъият бартараф шуд ва тӯбро боз футболбозони дастаи Артиш ба ихтиёри худ баргардониданд. тавре гуфтем ғолиби ин рақобат дар ҷадвали умумӣ ҳазинаи якумро аз худ хоҳад кард. ҳатто дар сурати комёбии Истиқлол дар ин давр дар баробари ҳарифи баъдинаш имкон намешавад ба футболбозони шаҳри Душанбе то дар ҷадвал аз дастаи комёби рақобати имрӯза пеш гузарад. вале ҳоло дар мавриди он ки кӣ пирӯз мешавад дар ин бозӣ чизе дақиқан гуфтан
мушкил аст ва худи бозиам тавре мебинед аз бисёр ҷиҳат баробар ҷараён дорад бо дар назар дошти баъзе ҷузъиётое ки мо болотар атрофи онҳо истода гузаштем. Димитро Биланок аз канор ҳоло ҳаракат мекарду баъдан хост ирсоли тӯбро анҷом диҳад, аммо хато кард. имконияти бисёр хуб акнун барои роҳандозӣ аксулҳуҷум пайдо мешавад барои футболбозони дастаи мизбон. тӯбро нигоҳ медорад Ампонса. хуб як футболбози дастаи артиш акнун осеб гирифтааст ва бозигарони вахш тӯбро аз майдон берун карда истоданд. шояд кӯмаки тибби лозим бошад. бале, аз табиби дастаи артиш хоҳиш карда мешавад ки ба майдон ояд. биёед бубинем ин ҳолатро. Тони Бикатал тӯбро аз паҳлӯи футболбози дастаи артиш гузаронду баъдан фирор кард, лек тавре дида мешавад каме шояд ба бозигари ҳариф Бахтиёр Азимов ҳам бархӯрд дар ҳамон ҳолат. ана ҳаминҷо агар аҳамият дода бошед. хуб сурати Бахтиёр Азимов ки баланд буд дар лаҳзаи қаблӣ ҳангоми ҳаракат ба ӯ футболбози дастаи вахш бархӯрд. аз майдон гирифта мешавад Исроил Холов рақами 22 ва ба ҷои ӯ боз як легионери дигари дастаи артиш ба майдон мебарояд. Даниэл Квеку бо рақами 5. аз миёни 7 легионере ки дастаи артиш дар ихтиёр дорад 5 нафар дар ҳайати аввалия буданд ва 2 нафар аз курсии бозигарони эҳтиётӣ инак ба майдон баромаданд. ғайр аз ин футболбозоне ки вориди майдон шуданд, ҳамчунин дар курсии эҳтиётӣ бозигарон ҷонибек Шарипов, Сомон Сулаймонзода ва Саидали Иброҳимову ҳусниддини Маҳмадалӣ қарор доранд дарвозабони эҳтиётӣ. Шероз Шарипов яке аз бозигарони бисёр хуби дастаи артиш дар нимаи аввали мавсим осеби ҷиддӣ гирифт ва то имрӯз ӯ берун аз майдон аст. яке аз бозигароне буд ки метавонист ҳатто ба тими миллии олимпии кишвар ҳам ҷалб шавад. ва аз миёни бозигарони дигари дастаи артиш ҳамчунин Комрон Иброҳимов ҳам дар рақобат иштирок карда наметавонад. бозигаре ки гуфтем дар дидори гузаштаи дастаи артиш дар ҳайати аввалияи ин тим зидди дастаи Истиқлол ба майдон баромада буд. дар бозии гузашта зидди Истиқлол ҳангоме ки Лукас Кевин ба майдон баромад, як гардиши бузургеро дар бозии дастаи артиш ба вуҷуд овард. ҳам худ гол зад, ҳам дар яке аз ҳуҷумҳо паси голӣ дод.
инак мо тавре мебинем бо дар назар дошти чунин ҳунарнамои бисёр хуби ӯ дар дидори имрӯза дар ибтидои қисми дуюм ӯро Шамсиддин Қосимов сармураббии дастаи артиш ба майдон баровард. дар қисми дуюм ин аввалин зарбаи кунҷӣ аст барои футболбозони дастаи Вахш ва дар умум танҳо дуюмин зарбаи кунҷӣ. Инҷо шонси навбатӣ ҳам пайдо мешавад, аммо зарбае ки Сиёвуш Асроров зад аз сӯи дарвозабон бартараф карда шуд. Бори дигар метавонед бубинед ирсоли туп ба ҷаримагоҳ ва зарбаи задаи Сиёвуш Асроровро. аз миёни бозигарони дастаи Вахш Абубакр Сулаймонов дар рӯйхати бозигарони эҳтиётӣ нест. боқимонда футболбозон аз ҷумла дарвозабон Муҳаммад Абдулаҳадов, дифогар Алишер Баротов ва боз як дифогари дигар Шаҳзод Давлатов, ним муҳофизатгарон Фатҳулло Фатҳуллоев, Сергей Сканян, ҳамлагарон Сунатулло Азизов ва Сунатулло Исмоилов дар феҳристи эҳтиётии ин тим ҳастанд. албатта имкони интихоб зиёдтар аст барои Вахш ва бозигароне ки дар нимкати эҳтиётии ин тим номнавис шуданд онҳо таҷриба ва маҳорати баландтарам доранд. ин чиз дар футбол албатта нақши хосаи худро дорад. инҷо Тоҳирҷон Тағоизода пасиу ва ин ҳолат бартараф мешавад. на он қадар аслан партофти хубе буд аз сӯи Тоҳирҷон Тағоизода. Бенҷамин Ампонса идомаи ҳаракатҳои ӯ пас ба Тоҳирҷон Тағоизода, боз ҳам ирсоли туп каме баландтар ин дафъа ва Бахтиёр Азимов тавре мебинед тупро аз майдон берун мекунад. вале доварон ишора бар он доранд ки дар лаҳзаи қаблӣ офсайд буд барои Тоҳирҷон Тағоизода. бале инҷо дида мешавад. дар саҳнаи такрорӣ низ мо шумо бори дигар дидем. дар бози зидди дастаи Истиқлол голҳои артишро Лукас Кевин, Муҳаммад Иқбол Давлатов ва Франсуа Эненге ба ҳадаф расонданд. Эненге аз пеналти гол зад. дар давоми каме бештар аз 1 дақиқа ба футболбозони дастаи артиш муяссар шуд 2 гол ба дарвозаи Истиқлол зананд, дар ҳоле ки онҳо дар қисми якум 2-0 дар ҳисоб қафо мемонданд. баъдан тавонистанд камбек карда 3-2 ба пеш бароянд, аммо дар поёни рақобат тавре гуфтем ба дастаи Истиқлол муяссар шуд буз голи ҷавобӣ занад, махсусан баъд аз пеналти дастаи артиш. ҳамагӣ 1 дақиқа гузашта буд ки истиқлолиҳо ҳам голи севуми худро ба ҳадаф расонданд. Амирбек Ҷурабоев ҳисобро баробар кард. як рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолиберо мо дар шаҳроварди Душанбе бо иштироки Истиқлолу артиш дар ҳафтаи гузашта дида будем. имрӯзам ҷумбозии марказии давра аст. ҳамин гуна рақобати хотирмону ҷолиберо аз дастаҳо интизор будем, лекин то ин лаҳзаҳо бояд эътироф кунем ки шиддатнокии бозӣ дар он сатҳе ки шояд аксарият интизор буданд ва ҳассосияти зиёдеро аз ин рақобат ҳамаи мо шумо мунтазир будем, чунин дида намешавад. дар ҷаримагоҳ Адам Ковач сари вақта аз мавқеи худ пеш мебарояд ва тӯбро ба даст мегирад. Тоҳирҷон Тағоизода ҷо фишори футболбозони дастаи артишро шумо ҳам дида истодаед ки чӣ гуна дар 3-1 аввали майдони ҳариф онҳо ба прессинг мегзаранд, аммо чун диданд ки бо ин роҳ тӯб гирифта намешавад, қафотар баргаштанд бозигарони дастаи артиш. аммо фишороварӣ акнун дар маркази майдон идома меёбад. дар футболи муосир ин чиз бениҳоят муҳим аст ки аз аввал то ба охир прессинги баланд бояд
истифода шавад ва ҳатман дастаҳо бо дар назардоштии ин омил метавонанд ба комёбӣ муайяне ҳам ноил шаванд. Хатои футболбозони дастаи артишро дидем. Инҷо ҳуҷум идома бояд ёбад. Акнун тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи вахш боқӣ монд. Тоҳирҷон Тағоизода маҷбур мешавад ба қафо таваҷҷӯҳ кунад. боз ҳам пас ба самти ӯ. идомаи ҳамла. хуб, тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи вахш буд, аммо довар ба ҳар ҳол вайроншавии иқтидори бозиро ба эътибор гирифт. ё ки тӯб ба довар расид. мазарат дӯстони гиромӣ, тӯб ба довар расид аст воқеан ҳам. лек тавре дар саҳнаи такрорӣ дидан мумкин. онҷо ба Кинде Белонг Ҷерард каме ба Нуриддин Ҳамроқулов бархӯрда буд. Яворский аз ӯдаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. гузариши бисёр хуби футболбози дастаи артишро дар ин ҳолат мебинем аз канори чап, аммо баъдан дарвозабон пеши роҳи ӯро мегирад. хуб, як футболбози дастаи вахш каме осеб гирифтааст. аз ин рӯ рафти бозиро ҳоло бозам боз медоранд. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ, Димитро Биланок ки дар рақобати имрӯза гол зад, акнун шумораи ми голҳои худро ба 7 адад расонд ва дар рӯйхати нишонзарҳои беҳтарин пешсаф аст. дар даври гузашта аксари ҳуҷумкунандагони лигаи олии футболи кишвар тавонистанд шумораи голҳои худро ба 6 расонанд, аз ҷумла Квадро Фримпонг аз Регартадас, Азбекдалиев аз Бархчӣ, Олаулова Аян Тале аз Равшан дар қатори бозигароне ҳастанд ки бо 6 голӣ дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин бартарӣ доранд. ҷои таъкид аст ки дар рафти ибтидои мавсим се футболбози хатти ҳуҷуми дастаи вахш хело натиҷаҳои хуб доштанд. Сунатло Исмоилов, Нуриддин Ҳамроқулов ва Димитро Биланок. ва ҷои ёдоварист ки ҳоло дар ҳисоби ҳамлагари дигари дастаи вахш ҳам 6 гол дида мешавад дар ҳисоби Нуриддин Ҳамроқулов. ӯ дар бозии гузашта ба дарвозаи Панҷшер тавониста буд гол занад. ғайр аз ӯ Димитро Биланок ва ҳамчунин Эҳсон Бобоев ҳам ба задани гол комёб шуданд. хуб, тавре мебинем дар лаҳзаи қабли боз як қоида вайронкунии дигар сабт шуд. мубориза идома дорад ва довар иҷозат медиҳад барои идомаи рақобат. Сеуш Асроров паси ӯ ба канори чап.
Димитро Биланок ба марказ тӯбро ирсол мекунад, аммо онҷо футболбозои дастаи артиш бартарӣ пайдо карданд. ва дарҳол ба хотири гирифтани пешрӯи ҳамлаи ҳариф 36 Роров тӯбро аз майдон берун кард. خب سنت‌الله اسماعیلوف با رقم 7 دوستان گرامی به میدان میبرد و اکنون با جای نوریدین همراقلوف بازی رو ادامه میده. خب یک ضربه دیگر در این لحظه ها سوی دروازه دسته ارتش، اما باز هم کمی بلندتر. بار دیگر میتواند ببینید احسان بابویف بسیار پرتافتی خوبی رو به کناری راست روان میکند و از اونجا محمد ناسکف ضربه میزند. ҷои ёдоварист ки дирӯз бо иштироки ҳайатҳои ҷавонони ин ду тим рақобат сурат гирифт ва бозӣ мусови 1-1 ҷанбаст шуд. имсол дастаи артиш тавре гуфтем боз ҳам аз даври 8 ниҳои рақобатҳои ҷоми кишвар мусобиқаро ҷанбаст кард. ба муҳаммад насков корти зард нишон дода мешавад. ин тим аз эсхата шикаст хӯрда буд дар даври 8 ниҳоӣ. соли гузашта бошад, агар хотирам фаромӯш накунад, аз равшани кӯлоб онҳо шикаст хӯрда буданд дар ибтидои иштироки худ дар ҷоми тоҷикистон. вале мавсими гузашта рақобатҳо дар ҷоми кишвар аз бозиҳои рафту баргашт иборат буданд. дар ҳамаи марҳилаҳо то ба финал аз як бозӣ иборат буд. имсол бошад тамоми рақобатҳо дар ҷоми кишвар танҳо аз як бозӣ иборат буданд ва ин то ҷое боиси норозигии баъзе аз дастаҳо ҳам шуд. баъзе нофаҳмиҳо ҳам дар ин миён ба вуҷуд омад. ҷои таъкид аст ки аз сабаби он ки дар лигаи олии футболи кишвари мо рақобатҳо кам аст, 12 даста иштирок мекунаду дар маҷмӯъ дар ду марҳила мо шоҳиди 22 бозӣ мешавем. шояд аз манфиат холӣ нест баргузор кардани бозиҳои ҷом тибқи системаи рафту баргашт, яъне аз як бозӣ иборат набошаду аз ду рақобат иборат бошад ва аз рӯи натиҷаи он ғолиб муайян шавад. эҳсон бобоев пас медиҳад ба Сиёвуш Асроров. дар баъзе аз кишварҳои аврупоӣ ҳам вақтҳои охир аз баргузор кардани рақобатҳои рафту баргашт даст кашида истоданд дар мусобиқоти ҷоми кишварҳояшон, аммо гап дар сари ин аст ки он ҷо рақобатҳо дар доираи чемпионат зиёд аст ва ғайр аз ин бозиҳои байналмилалӣ, бозиҳои рафиқона, мусобиқоти иловагӣ мисли ҷоми лига ҳаст ки хонахо ба дастаҳо сарбории зиёд дорад ва бештаре аз дастаҳо аз 50 то 60 бозии расмӣ доира мекунанд дар як мавсим. мисоли навбатии тӯб инҷо натиҷа надод ва дар қиёс бо ин бубинед дар миёни дастаҳои мо ки дар лигаи олӣ иштирок мекунанд, агар он тимҳое ки дар мусобиқоти байналмилалӣ нестанд, инҷо зарба сӯи дарвоза дида шуд, аммо Адам Ковач оромона ин ҳолатро бартараф мекунад.
خب اون دستهایی که در مسابقات بین‌المللی نیستن اونها رو استثنا کنیم. اکثر دسته‌های داخلی ما حدی اکثر 30 بازی می‌گذارن. در واقع 30 بازی رسمی رو در نظر گرفت. این البته کمتر است در قیاس با لیگ‌های قوی کشورهای اروپایی. و زیادتر بازی کردن هم باعث برای نشود هم میان خود بازیگران هم دیگر فهمی زیاد شود، هماهنگی زیادتر شود و نتیجه اون نیز میتواند در نهایت کار برای این اون دسته به طور دیگر رقم خورند، یعنی تغییر یابد. توبروی فوتبالباز این دسته ارتش خیلی خوب از کاستیانتین چرنی توپ را گرفتن تا لحظه که توپ را قبول کرده برای خود مطابق نمود. در حال با فشاری سختی بازیگران ارتش مخصوصا بازیگران افریقایی این تیم در مرکز روبرو شد. من دسته ارتش از حسابی داشتن لیگنرهای خوب افریقایی یکی از دسته‌های خوب در لیگ اولی اعتراف می شود. این جهت رو هم باید یادآور شویم. پرتافتی توپ به خط حمله است. اینجا وضعیت خطرناک در دروازه‌بان این حالت رو برطرف کرد، اما علاوه بر این بفکرم آفساید هم بود. کاستیانتین چرنی، تونی بیکاتاو، پس با دروازه‌بان Адам Ковач, ҳоло ба Сиёвуш Асроров бошад ба канор. исоли тӯбро анҷом медиҳад, аммо Муҳаммад Иқбол Давлатов фаули карду, тӯбро ба ихтиёри ҳамдастаҳояш баргардонд. инҷо ҳуҷуми хатарнок аст. Давлатов зарбаи ӯ ва ин ҳолат чӣ гуна бартараф мешавад? аз болои хатаки дарвозаи худ футболбозои дастаи бахш дар ду ҳолат тавонистанд зарбаро бартараф кунанд. ва чӣ шонси хуберо аз даст медиҳад артиш. ҳоло идомаи ҳуҷумро мебинем. ҳатман ба ҳолати қаблӣ ки буд мо баъдан таваҷҷӯҳ хоҳем кард, аммо ҳуҷум идома дорад ва шонси навбатӣ пайдо мешавад. босам ирсол аз канор бубинед чӣ гуна фурсатеро барои дастаи артиш ба миён меорад. мо саҳнаҳои такрориро интизорем дӯстони гиромӣ. паси бисёр хуб аз сӯи футболбози рақами 33 ба ҷаримагоҳ буд. дар ҳолати қаблӣ Муҳаммад Иқбол Давлатов ҳам зарба зад, зарбаи ӯ бартараф шуд ва нуқтаи ниҳоии ин ҳуҷум боз ҳам бо зарбаи задаи Франсуа Эненге ҷамъбаст мешавад. ку фикр мекунам боз фурсат ҳаст барои оне ки мову шумо саҳнаи такрории вазъияти хатарноки охирро бубинем. бозигари ҷавони дастаи артиш дар ҳолати қаблӣ Муҳаммад Иқбол Давлатов наздик омада буд барои дахна кардани дарвозаи ҳариф. хуб ҳоло барои мо шонсе ки дастаи бахш дошт нишон медиҳанд. боз як ҳолате ки партофт ба Димитро Биланов буд ва инам имконияти бозигари дастаи артиш. тӯбро бубинед Сергей Яворский бартараф кард ва баъдан бозигари рақами 5 дастаи артиш ки дар ҷаримагоҳ буд мубориза бурд Даниэл Квеку, аммо зарба зада натавонист.
در خیلی فوتبالبازان دسته میزبان باقی میماند، اما اینجا اکنون ارسال توپ به سمت سنت‌الله اسماعیلوف هیچ نتیجه‌ای نمی‌دهد. خیلی عاقلانه حرکت کرده است. بکیند بیلون جرارد و با بدنش با پورگی حالت قبلی رو محکم کرد. بعد از چند لحظه ما تغییرات نوبتی رو در حیاتی دسته بخش می‌بینیم. سنت‌الله عزیزов با همراهی فتولوف باید به میدان براند. فتولو باشی بازیگری با تجربه میتواند در دقیقه پایانی رقابت کمکی ضروری رساند به دسته خود. از سوی دیگر سنت‌الله عزیزов جوان است و با سرعت بلند در هجوم میتواند برای گسترش بخشیدن حمله ها سهم خود را گذارد. وابسته به موقع اگر بگیریم فتولو ممکن است طاهرجان تقوی‌زاده را عوض کند و سنت‌الله عزیزов به جای کاستانتین چرنی به میدان براید. اینجا امکانیت پیدا نشد. خیلی خوب در لحظه قبلی محمد اقبال دولتوف در برطرف کردن هجومی حریف سهم خود را گذاشت. عکس هجومی نوبتی رو با اشتراک بازیگران دسته ارتش می‌بینیم. پاس به کنار چپ و در این حالت البته کمی نافهمی بازیگران ارتش باعث شد تا شانس از دست رود. در ابتدای موسم در خط دروازه دسته ارتش ما بیشتر حسین‌الدین محمدعلی رو می‌دیدیم، ولی با گذشت یک مقدار وقت از میانه ماه اپریل پرینس کوبلا همچون دروازه‌بان اساسی هنرنمایی دارد و نتیجه‌اش هم بد نیست اصلا. اگر ما در همین مورد حرف زنیم، در جدول عمومی رقابت‌ها نیز دسته ارتش یکی از تیم‌هایی است که گل‌های کم ثبت کرده است. از همه کمتر استقلال دوشنبه 10 گل به دروازه خود سر داده است. بعد از آن روشن 11 گل. با شانسی بسیار خوب برای دسته بخش با اینک حساب دوستان گرامی 2-1 می شود. سنت‌الله اسماعیلوف در این لحظه های بسیار هم حساس و مهم برای دسته خود گل دومی دسته بخش رو به هدف می رساند. یک نافهمی کلان میانی فوتبالبازان دسته ارتش در خط دفاع بود، زیرا آنها خالی گذاشتن حمله‌گری دسته بخش رو که به تازگی به میدان برآمده بود و میتوانست در این لحظه ها خوف و خطری زیاده رو با وجود دارد. سنت‌الله اسماعیلوف هم اینک دوستان گرامی در پایگاه نشان‌زن‌های بهترین و قطار فوتبالبازانی که 6 گل دارند اکنون وارد می شود. خب در همین لحظه ما تغییرات رو می‌بینیم. طور بالاتر گفتیم در واقع اینجا میدونید کامرانی میرزاخان کاپیتان دسته ارتش کمی خفا مونده است در حالت با وجود آوردن افساید سنئی. از همان صحنه تکراری یکم ما خوبتر دیدیم. راستی در لحظه که توپ به نزد کاستانتین چرنی آمد من فکر کردم که او ضربه میزند، ولی او پرتافتی بسیار خوب و دقیق رو به همدستش روان کرد. در موقع بهترین بود سنت‌الله اسماعیلوف و او حساب رو 2-1 کرد. کاستانتین چرنی از میدان گرفته میشد. سنت‌الله عزیزов و جای او به میدان میبرد. فتولوف هم همچنین میدان رو ترک میکند و او به جای محمد جان نسکوف وارد میدان شده است. اصلا اگر قبلا اهمیت داده باشد داور آماده کرده ایستاده بود رقم 81 رو، ولی مربیان دسته بخش از فکر خود گشتند و گذاشتند که طاهرجان تقوی‌زاده در میدان بازی رو دوام دهد. از میدان گرفته میشد حمله‌گری مرکزی دسته ارتش عبدالخلیل بارانوف و به جای او رقم 7 جونیبک شریپوف به میدان میبرد. امروز هجوم کننده مرکزی دسته ارتش چندان نمودار نبود در هفته بازی. اکنون فشار از سوی بازیگران دسته
артиш фикр мекунам ба қадри имкон зиёд мешавад, зеро вақт барояшон бениҳоят кам боқӣ монда истодааст ва ин бозии муҳимро аз даст додан барояшон бисёр талафоти калонам хоҳад буд, зеро дар пойгаи қаҳрамонӣ ин чиз ба ҳадафҳои дастаи мазкур халал мерасонад. дувар ишора мекунад чизе нест, бозӣ бояд идома ёбад. Сергей Яворский аз нав тӯбро ба марказ равон кард. инҷо хеле хуб бозигарони дастаи вахш ҳаракат мекунанд. ирсоли тӯбро аз сӯи Тоҳирҷон Тағоизода ба канори рост мебинем. Синатулло Азизов ба ҳуҷум ҳамроҳ мешавад. ин футболбозе ки навакак ба майдон баромад. дриблинги хуб дорад ин бозигар. хуб ба Фатулло Фатуллоев тӯбро равон кард. акнун боз ҳам худи Синатулло Азизов. паси ӯ дарвозабон ҳолатро албатта зери контроли худ нигоҳ медошт. ҳамчунин агар хато накунам офсайдам буд дар лаҳзаи қаблӣ. бахш дар мавсими кунунӣ бори аввал нест ки дар дақиқаҳои поёнии рақобат ба ин тартиб соҳиби ғалаба мешавад. умуман баъд аз дақиқаи 75 натиҷаҳои мусбии ба даст овардаи ин тим тавре гуфтаем кам нестанд. яке аз ҳамин гуна бозиҳои муҳим ва ҳассос барояшон ин рақобат зидди дастаи Равшани Кулоб буд ки онҷо ҳам Димитро Биланок дар моҳи майи имсол дар дақиқаи 82 голи ғалабаоварро ба ҳадаф расонд. дар як бозие ки аслан баробар ҷараён дошт. ва маъзан ҳамин гуна бозиҳо ба Тоҳирҷон Тағоизода корти зард нишон дода шудааст. ҷӯрисоли тӯбро мебинем. шонси навбатӣ Димитро Биланок озод аст ва зарба мезанад, аммо ин дафъа футболбози украинӣ дарвозаро дуруст ба нишон гирифта натавонист. хуб маҳз ҳамин гуна бозиҳо, ҳамин гуна ғалабаҳо дар дақиқаҳои поёнии рақобат имкониятҳои дастаи вахшро дар пойгаи қаҳрамонӣ метавонад зиёд кунад ва умедам бахшад ба мухлисони тарафдорони ин тим барои комёбии ниҳоӣ. дувар мешавам ки бори охир вахш дар лигаи олӣ соли 2009 қаҳрамон шуда буд. инак 16 соли охир дигар онҳо унвони қаҳрамониро ба даст овардан наметавонанд. пеш аз онҳо 2008 Регартадас чемпион шуда буд ва аз 2010 сар карда бартарии калони дастаи Истиқлол шурӯъ шуд. танҳо мавсимҳои 2012-13 Равшани Кулоб зафар ёфт ва дар солҳои охир мо пай дар ҳам комёбиҳои Истиқлолро дар лигаи олӣ дида истодем. ин мавсим ҳам бе ягон шак тардид албатта бо дар назар дошти он ҳайати хубе ки акнун Истиқлол дорад. муддаи асосии футболбозони шаҳри Душанбе боқӣ мемонанд. лек як чиз метавонад ба онҳо каме халал расонад. инам иштирок дар мусобиқоти байналмилалӣ ки хонаҳо қувваи зиёдеро талаб мекунад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи артиш. шонси хуберо мумкин буд ба миён оранд. на қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале Тони Бикатал иштибоҳ карда лаҳзаи қаблӣ. довар хело наздик буд ва дида истодааст ин қоида вайрон кунида. бозигари дастаи вахшам осеб гирифтааст. мебинем ана ин ба фикрам ҳолати дуюмро ба эътибор гирифт довар ё ҳолати якумро. хуб ҳар ду ҳолат албатта қоида вайронкунӣ ҳаст инҷо. махсусан дар ҳолати якум аз сӯи Бенҷамин Ампонса зидди Вайсиддин Сафаров. бале ҳолати якумро ба эътибор гирифтааст довар. ин чизро ҳам мехостам такрор намоям дӯстони гиромӣ. як муддат дастаи вахш дар лигаи олӣ хотиратон бошад пай дар ҳам силсилаи бозиҳои мусовиро ба қайд гирифта буд. ва аслан ин тим дастае аст ки беш аз ҳама мусовӣ бозӣ кардааст дар марҳилаи якум. аммо дар марҳилаи дуюм ин чиз иваз шуд, зеро Равшани Кулоб ҳам 8 мусовӣ дорад, вахш 6 мусовӣ дорад, артиш 5 то, Истиқлол 4 то. шумораи пирӯзиҳои вахш, артиш ва Истиқлол баробар аст, 9 тои ғалаба доранд. вале ба фарқ аз артишу Истиқлол тавре гуфтем то кунун дастаи вахш дучори бохт нашудааст. бори дигар метавонед бубинед офсайд воқеан ҳам нест дар ҳолати голизадаи Сунатулло Исмоилов.
муҳим аст ҳамоҳангӣ бошад, ҳамдигарфаҳмӣ бошад дар байни дифоъгарони ҳар кадоми аз дастаҳо вақте мехоҳанд хатти офсайди сунъиро ба вуҷуд оранд. инак ба бозигарони осеб гирифтаи ҳар даста кӯмаки тиббӣ расониданд ва баъд аз чанд лаҳзаи дигар мо акнун ниҳоятан зарбаи ҷаримавии футболбозони дастаи артишро мебинем. бозӣ аз бисёр ҷиҳат тавре гуфтем баробар ҷараён дошт, вале бо голе ки Сунатулло Исмоилов ба ҳадаф расон. дар дақиқаи 82 рақобат ҳисоб 2-1 шуд. иҷозат дода мешавад. зарбаро мебинем. бисёр амолӣ, аммо дарвозабон баргардонд. Адам Ковач шояд дар ин рақобат сейви муҳимтарини дидорро анҷом медиҳад. бениҳоят зарбаи қавӣ ва маҳкам аз сӯи Вайсиддин Сафаров сӯи дарвоза. бозам Сафаров дар назди тӯб. аз зарбаи кунҷи ирсоли ӯро мебинем. дарвозабон аз мавқеи худ пеш баромад. ҳоло бозӣ идома дорад. 6 дақиқа вақт илова карда шуд. дӯстони гиромӣ, баъд аз хотимаи вақти асосӣ бозии марказии даври 17-уми лигаи олӣ бо иштироки дастаҳои Вахш ва Артиш дар варзишгоҳи Вахш арена дар шаҳри Бохтар ҷараён дорад. Комрони Мирзохон паси хато аз сӯи ӯ рост ба Димитро Биланогу пас дод. инҷо акнун ҳуҷуми навбатиро мебинем. шонс пайдо мешавад барои футболбозони дастаи Вахш. дарвоза холӣ аз Принс Кобла то ба охир бозӣ мекунад ва имкон намедиҳад ба Сунатулло Азизов. хело олӣ ҳунарнамоӣ кард дарвозабон, чун мавқеи худро холӣ гузошта пеш баромад, то ба охир мубориза бурд ва шонс надод. тӯбро футболбозони дастаи Артиш гирифтанд, аммо ҳалагӣ барои чанд сония. шиддати бозӣ дар авҷи аълои худ аст ва маълум аст ки Вахш аз як тараф мехоҳад ғалабаро нигоҳ дорад, ба ҳар қимате набошад. аз сӯи дигар дастаи Артиш хело асабонӣ аст аз оне ки дар чунин бозии ҳассосу муҳим дар охир омада дучори нокомӣ шуда истодааст. аммо лаҳзаи қаблиро мебинем ки чӣ гуна қоидаи бозӣ зидди Эҳсон Бобоев вайрон шуд. Сиёвуш Асроров паси на он қадар хубу дақиқ аз сӯи ӯ, аммо Асроров инҷо худаш боз тӯбро бармегардонад, вале довар ишора дорад ки қоидаи бозӣ аз сӯи мас Сиёвуш Асроров вайрон шуд. дақиқаи севуми иловагӣ ҷараён дорад. мисоли навбатии тӯб ин ҳолат ҳам бартараф шуд. Эҳсон Бобоев мисоли навбатии тӯб ба канори рост. инҷо тавре мебинед Сунатулло Исмоилов хело хуб ҳаракат мекунад. аз ӯ тӯбро Бахтиёр Азимов гирифт. то ба охир дифоъгари Артиш қобилиятро давом доду, тавонист аз ӯ тӯбро рабояд. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Артишро мебинем. поёни рақобат воқеан ҳам бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифта истодааст ва ҳоло бозигарони дастаи Артиш албатта ҳуҷумро давом медиҳанд. зарбаи кунҷӣ ба фикрам ба фоидаи онҳо аст. бале Вайсиддин Сафаров боз ҳам омодагӣ мебинад барои ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. хуб, партофти навбатӣ зарба ҳам буд бо сар, лек сӯи дарвоза не. инҷо мо чанд лаҳзаи дигар интизор мешавем ва саҳнаи такрориро метавонед бубинед. Комрони Мирзохон зарба зад. на тавре маълум мешавад тӯб бо расиш ба бозигари дастаи Вахш аз майдон берун шудааст. ё на? На, довар баъд аз муҳокимаҳои зиёд ба хулосае омад ки зарбаи кунҷӣ нест, балки аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. 2 дақиқа аз 6 дақиқа вақти илова кардаи Гулмуроди Садулло боқӣ монд.
барои дастаи вахш боз як натиҷаи хуб метавонад баъд аз ин 2 дақиқа иттифоқ афтад ва ин тим мавқеи садрнишинии худро дар лигаи олӣ боз ҳам мустаҳкам намояд. тавре гуфтем қабл аз шурӯи бозиҳои ин давр онҳо бо 33 имтиёз дар садри ҷадвал буданд. шонси навбатӣ барои дастаи артиш, идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсат пайдо намешавад. акнун ҷонибек шарипов пас дод ба ҳамдастааш ба бозигари дигари легионере ки навакак ба майдон омада буд, аммо ӯ чандон хуб ҳаракат накард. боз як имконияти дигар барои вахш мумкин аст дар дақиқаҳои поёнӣ пайдо шавад. бале, ҳамин таврам ҳаст. фурсати хуб. сунатулло азизов дар ҷаримагоҳ, аммо пешроҳи ӯро ба киндербилонг ҷерард мегирад. масъуд ин ҳолатро бартараф кард, аммо вақт то рафт кам боқӣ монда истодааст барои бозигарони дастаи артиш. акнун инҷо боз яке аз усулҳои классикии вақтро талаф додан пайдо мешавад барои вахш, зеро онҳо зарбаи кунҷӣ кор карданд. аз зарбаи кунҷӣ тавре мо мебинем ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ дида нашуд. тӯб аз майдон берун мебарояд. 30 сония вақт ҳаст. ҳатто мумкин довар каме дигар ҳам илова кунад. партофти тӯб яворский бартараф кард. мубориза идома дорад. комрони мирзохон пас ба канори чап. мирзохон хело хуб дар ин ҳолат боз ҳам талош кард, вале ба бозигарони вахш ҳам муяссар мешавад ки хавфу хатарро дур кунанд. охирин имконият, охирин талош, мавҷи охирини ҳуҷуми дастаи артишро мебинем. аз канор ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, фурсат ҳаст. дарвозабон хато мекунад, вале бозигарони артиш ҳам аз фурсат истифода бурда натавонистанд. боз як имконияти дигар. на, инҷо чӣ хатое буд аз сӯи легионере ки иштибоҳ мекунад ва саросема мешавад дар зарбазанӣ. даниэл квеку шонси беҳтаринро барои худ ва ҳамдастаҳояш барбод дод дар лаҳзаи қаблӣ. агар ӯ намешуд, аз паси ӯ боз 2 нафари дигар ҳам буданд ки тайёрӣ дида истода буданд барои зарбазанӣ, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо бо дар назардошти зарбае ки даниэл квеку зад имкони ба тӯб расиданро надоштанд. тамом дӯстони гиромӣ, бо ҳамин рақобати марказии даври 17-уми лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои вахши шаҳри бохтар ва клуби марказии варзиши артиш аз шаҳри душанбе хотима ёфт. дар як набарди ҳассосу ҷолиб ва диданӣ дастаи вахш 2-1 пирӯз шуд. бар ивази голи задаи сунатулло исмоилов дар дақиқаи 83-ум онҳо пирӯз мешаванд ва боз ҳам садрнишинии худро дар ҷадвал идома медиҳанд. бисёр сипос мегӯем ки тӯли муддат ҳамроҳи мо будед. гурӯҳи эҷодию техникии шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол ин гузоришро аз варзишгоҳи вахш аренаи шаҳри бохтар барои шумо таҳия карданд. парвизи маҳмадамин буд дар хидмати шумо. то дидорҳои дигар комёбу муваффақ бошед ва омори ин бозиро ҳам метавонед бубинед ки хело натиҷаҳои наздик ба ҳамдигар буд, аммо тавре гуфтем дар ин бозие ки тақрибан баробар сурат гирифт, дастаи вахш комёб шуд. хайр, то дидорҳои дигар.